Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Муҳтарам ҳаводорои канал, баҳри шумо дӯсто, имрӯз дӯсто 28 декабри 2022, рубли русӣ баробар аст ба 147 сомонӣ. Имрӯз барои шумо дӯстон аз нарху навоҳои бозор каме ҳам бошад навор мегирем, то ин ки шумо низ аз нарху навоҳои бозор бохабар шавед. Ва инчунин як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки шофёрҳо эҳтиёт бошед дар роҳҳо. Ба он деҳаҳои низомон ҳозир нигоҳ кардам, якта гӯсфанда як дулан зад. Илтимос, дар ҳамин роҳҳое ки серталотуб аст, оҳиста ронед, то ин ки зараратон ба кисе нарасад. Албатта, бои дуланчи ҳам шермардӣ кардааст, гуфтааст, ки шарикош чандие раванд, агар ҳамун гӯсфанди задагиро пулашо ман метиҳам, гуфтасу бурафтааст. Рақамҳои телефонаш монда, лекин эҳтиёт бошед, ки дигарҳоро зарар нарасонед. Ҳоли барои шумо аз нарху навои бозор дидан мекунем, дӯстон. Тағо, ин моҳӣ чанд шуда? Килош 40 сомон. Арзонтар мешавад. Ана, бо арзонам мешуда, дӯстон, моҳӣ. Ҳардуш ду гӯсфанчаро бозор 1200 сомон кард. Ини вафачаро бозор 5700 сомонӣ кард. 5700. Бомуро читаед? Мана, дӯсто, 5700 сомонӣ кард. Ани боқи сементал бозор 18,5 кард шудааст, соҳибаш набудааст. О, ваше падаст, мана. Чанд? 700 82 72, а? Метавонед занг занед, харидоро бурон мега бо ҳай. О, сементал. Карсадем, мана, дӯсто, подписчикои зинда мо инҷа ҳар ҳафта моро тамошо мекардем, набо дар наворо ғалтен кисе шиносадшон агар ҳатман. Аму ало чандаш кард? Вая? 14 000 кард. Яна дӯсто дӯсто. 14. Ҳей, ҳей, ҳей. Дута ғуноҷин, ҳардуш ғуноҷин ана? Ғуноҷин ҳардуш? Ҳардуш соҳибаш ҷои пулбурош 4000 гуфтодааст. Дангал савдо будааст, мегӯ ки 4000, 4000. То гови, гови оча бача 5700 сомонӣ. Бачаш нарая? Бачаш мода будааст, 5 литр, 5 литр шир доштааст. Мана гови очабача 6500 кардиам, бачаш мода бо дар шикамаш ҳам дораду 6 литр шир доштааст. Мана, дӯсто, бо 6 литр шираш шудааст. Ако, рақами телефон мегӯе? Рақами телефон. Гап занед. 752 02 98. 752 02 98. Дӯсто, мана занг занед, харидорӣ кунед. Ани ғуноҷин дар дани подарафтагӣ будааст, не ки маълум не ки буғуз аст ё не, 86 ба надосод аст. 8600 ба надосод аст. Мана, воқеан ғуноҷини калони наз буд, қадашам баланди, гуфтем ки фасон. Ман дӯсто, буқаи олмонӣ дорага будааст, 86 кардааст бозор. Бозор 8600. 8600. Не, не, ин рейз мулой. Ман дӯсто, 4400 буқача, 4400 сомонӣ бари, дӯсто. Дӯсто, буқа 9300 сомонӣ ндосода. Ина ундаш аз охир шама, дӯсто. 9300 сомонӣ. Номрошам парта. Қад занг бо. Ҳамин 5200 савдо шуда, дӯстон. 5200 сомон хоноҷин. Ман дӯсто ғуноҷини 6000 сомон кардем. Дорого бошиде? Дорого бошиде? Дӯсто 4 та сементала 80,000 гуфта дастҳои башана. 4 та будян ино ҳамаша 80,000 кас дорад. 80,000 сомон. Ако рақами телефон мегӯяй? 4. Мани ғуноҷини нармонанд 8000 кардям. 8100 савдо шуд. Савдо шуда 8100. Боқичи чӣ? Боқичи иронги 7000. Ани 7000 буд надосод. Иронги иронги. Ҳа, ин бахшиш мепурсам, ин 7000 буд надосод. Имрӯз рӯзи сементало будааст. Ино якташу 15,000 буд надосод будааст. Ҳозир рости гап ҳамаша напурсидам. Қариби як 6 та аям. Яке аз инҳоро 15,000 надодааст. Дӯстон инаш 15.5 кард, ин 15, инаш иншам 15.5 кард дига. Это ҳамаш 15.5 медиа, ҳам хеле нарх аст аз бозор. Дӯсто ин боқара о бовай думаш метобад. Инаш қатъи 23.5 гуфта дастҳои баш. Ана инаш 23.5 гирифт. Ани 15,200 кард шудааст бозор мана. Ани на 15 11.5 кард. Ин шохош сафед 11.5 кард аст. Ани 15,200. Ани 12,100 сомонӣ харид. 12,100 сомонӣ. Салом алейкум. Дӯсто 15,300 надосод, яъне боқие ки худаш отдельно аст. 15,300. 7.5 кардааст, надодааст соҳибаш. 7.5 надосод аст. Ин намунаша дохилаш. Дӯсто ҳар ин буқашира 71 кардааст. 7100 кардааст ҳар ин буқашира. 2800 сомонӣ. 2800. Чанд? 28 я. Ҳамино? Ҳамин ду та ғуноҷинчи аллаика 9.5 та кардан ҳардуша. 9500 сомонӣ. 9500 сомонӣ. 28. 2800 сомонӣ. 2800 сомонӣ. Ман дӯсто ду та ғуноҷинчиро 37 3700 карда ҳардуша. 3700. Дӯсто 31 ғуноҷинчиро харидан 3100 сомонӣ. 3100 сомонӣ харидан. Пири кори ғуноҷин чанд шуд? 3200. 3200 сомонӣ ман. Ана 3200 сомонӣ. Ана 8100 сомонӣ кардем боқара. 8100 сомонӣ. Ана дӯсто 8100. Олмонӣ. Дорога? Ана 5300 сомонӣ кардем боқачара дӯсто. 5300 сомонӣ. Дӯсто ҳар боқачара 100 кам 9000 сомонӣ кардем. 100 кам 9000 сомонӣ. 4300 сомонӣ ғуноҷини қисир. 4300 сомонӣ. Ғуноҷини 47 кас аст бозор ман дӯсто. 4700 сомонӣ. Мана. 4700 сомонӣ. Мана ин маҳи 7-аш даромсо дар ғуноҷини якумзоиша 7000 кас аст бозор ман. 7000 сомонӣ. Ин намудаш аз охираш. Бари сорбон 8100 дӯстодиан, где-то где-то 6 моҳ буғуз будааст. Мана 7.5 чорум зоишаш будааст. 7 литр шир дошт. Никас, ассалому алайкум меҳмоно худи маче кӯҳӣ, баъди дӯсто. На 7300 очи бача. На дӯсто диана чақ шир дора? 3 литр шир дӯсто, якум зоиш. На, намудаш аз ақибаш. 16800 сомонӣ фурӯхтааст. Худаш бо нишон медиҳад пушту пеш. 8600 сомонӣ нархаш. Ин 53 савдо шудааст. Бачаш қад. 10 литр шир дора? Исфарами, шумо меҳмона Исфарами? А Исфара омадани? Ана, машалло меҳмона худ Исфара омадиян. 10 литр шираш. Ака номери телефонам занг зан. Гам нест. 709 0028. Ана бача ки гов баста. 742 52 28. Ана метавонед бачаи Исфара занг занед. А вай бачаи Истаравшан. Соҳибаш ака чанд сум шуд рост шагав зан? Чанд сум шуд ака? Ҳамин гов чанд сум шуд? 5200 сом барака шуд ака. Дата шир дорад, фақат дана паста ака маъмула ки агар ки харидор боша мармат занг занам. Дар ютуб акун. Дӯсто хушхӯр барро 1600 сомонӣ кас 4 та. Ана бари Рустами Комсомолӣ чандаш кардам? 800 сомониш кардам. Пирсолиқа шида. Ино чанд кардам? 1500 кардам иноро ман дӯстон. Молбозор аст. Бодумак, ана бари бодумак будааст. Ин солиқа 750 сомон кардам ман дӯстон. 750 сомон. Ман дӯстон хушхӯр барои думи мор 29.5 кардам барои тӯлгирӣ. Ман дӯстон 1800 сомонӣ. 1800. Инаш чанд кардам? Дуни? Инаш 2500 кардам. 2500 сомонӣ кардам. Ани солиқои буғуз будиян ҳамаш баҳор ба мезоян, а? 10-15 рӯз. 10-15 рӯз мезоидиян. 1400 сомонӣ кардам. Рақами телефон мегӯяд, мо одам ка занг мезанад, я? 93 93 883 92 51 92 51 метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Солиқҳои ҳамин 10-15 рӯз мезоидагӣ. Мана барои модар 1400 касан 4 та мана. Ин чӯпунаш ин бачи ди а? Мана шефаш ҳамин. Мана дӯсто. Буғуза? Якташ инаш қисир будааст. Ваяш маълум не, инош садш буғуз. Яъне дусоқ будааст. Буғуз будааст. Во чандаш каранако? 1600 сомонӣ. Мана дӯсто 1600 сомонӣ. Калларам калла ди а? Давом мегардам. Мана 1900 сомонӣ ин қушқор бара. Вақти хӯрдан шава ки дар Россия нағумдигӣ бошад, як гирд як чиз зинида хӯрад. Инаш 1200. Чанд кара оҷа ина? 29. Мана вақти хӯрданаш монда. Диги чӣ намонда? Тамом тайёр шуд. Тайёр шудааст. Хӯрандаш не биёд хӯраташ. Мана дӯсто қушқор ҳисорӣ будааст 23 2300 сомон кисе харидоро бошад биёд зада хӯрад. Домулло якта ҳаминам гире. 2 3 4. Мана 1500 кас қушқор, а? Қушқор, а? 1500 сомонӣ. Ҳоҷ бобои қушқор чанд шуд? 29. 29 надодаед, а? Мана 2900 сомонӣ қушқори ҳоҷи бобо. Ин буд бари дӯсто андаке аз бозор нарху навошу пурсида гирифтем. Видео маъқул шавад агар ҳатман фикру андешаи неки худро мегузоред дар зери комментариҳо. Ҳоҷиам қушқорам ба зер чанд шуда? Ҳоҷи бобо ҳамин чанд карда бошад? Соҳибаш маълум не ки ҳамон нафаҳмидам нархаш чанд сум бошад. Мумкин 3000 сомон бошад ҳамин қушқор. 1800 сомонӣ кас аз бозор. 1800 сомонӣ. 6200 сомонӣ савдо шуда. Мана кал ноҷи 6200 сомонӣ савдо шуд. Мана мана дӯсто бари шумо буд андаке аз бозор дидан кардем. Ҳозир худо хоҳад ба ҳамин кӯта им чоршанбе.